салом ба ҳама он нафароне ки хабарҳои футболиро аз канали мо пайгирӣ мекунанд. Пеш аз он ки ба хабарҳои имрӯза гузарем, мехоҳам як чизро фаҳмонам. Админи канали мо ҳоло видеоҳоро таҳия карда наметавонад, чунки ӯ баъд аз амалиёти ҷарроҳӣ марҳилаи барқароршавиро мегузаронад. Мо ба ӯ шифои тезро хоҳонем, аммо то ин ки канал бехабар намонад ва шумо ҳамеша аз навигариҳои футболӣ огаҳ бошед, ман имрӯз тасмим гирифтам ин масъулиятро ба ӯҳда гирам. Бинобар ин, имрӯз ман ба шумо дар бораи хабарҳои муҳим ва рӯйдодҳои асосӣ нақл мекунам. ҳамчунин мехоҳам ба шумо дар бораи канали телеграмиамон гӯям. Дар он ҷо мо бозиҳои беҳтаринро муҳокима мекунем, фикрҳо ва пешгӯиҳои худро ба якдигар мегӯем. Ҳамчунин шумо он ҷо метавонед бахши мустақими бозиҳоро бо мо тамошо кунед ва бо дигар мухлисон онҳоро муҳокима кунед. Агар шумо футболро дӯст доред, ҳатман ба канал обуна шавед. Силкаро дар описанияи видео пайдо мекунед. Ҳоло бошад бароят чинед, чунки мо ба як мавзӯи ҷолиб мегузарем. Биёед оғоз мекунем. Килиан Мбаппе нишон медиҳад, ки ӯ метавонад ҳамчун ҳамлагари марказӣ дар сатҳи баланд бозӣ кунад. Вақте ки ӯ тобистони соли 2024 ба Реал Мадрид гузашт, бисёриҳо шубҳа доштанд, ки оё Мбаппее, ки одат карда буд дар тарафи чап бозӣ кунад, метавонад дар нақши девятка хуб шавад. Аммо ҳоло вақте ки Анчелоти ӯро беҳтарин ҳамлагари марказии ҷаҳон меномад, ҳама шубҳаҳоро аз байн мебарад. Мбаппе ҳамеша ҳамчун бозингари машҳур буд, ки дар хатти канорӣ бо суръат ва техникааш муҳофизатгаронро аз роҳ мебаровард. ӯ инро дар Монако, ПСЖ ва тими миллии Фаронса нишон додааст, аммо дар Реал ваз тағйир ёфт. Дар мавқеи тарафи чап Винисиус Жуниор буд ва ин Мбапперо маҷбур кард, ки ба марказ гузарад ва ин ба ӯ фоида овард. Аввалҳо кор осон набуд. Пӯшидани либоси рақами 9 ҳамеша фишори зиёдро меорад. Аммо ҳоло ба статистикааш нигоҳ кунед. 10 гол дар 14 бозии охир. Хусусан бозии ӯ бар зидди Лас Палмас, ки дар он 2 гол зад, нишон дод, ки ӯ дар ин мавқеъ пурра мутобиқ шудааст. Анчелоти дуруст мегӯяд. Мбаппе ҳақиқатан бозингари нодир аст. Қувваи ҷисмонӣ, техника, суръати фикрронӣ ва маҳорати хуби голзанӣ ӯро ба ҳамлагари беҳтарин табдил медиҳад. Ҳоло ӯ тавозунро ёфтааст. Ҳам дар дохили ҷаримагоҳ ва ҳам дар берун аз он самаранок аст. Дар пеш Реал дар бозии муҳим бар зидди Залцбург дар Лигаи Чемпионҳо омодагӣ мебинад. Ҳама умедворанд, ки Мбаппе боз ҳамон сатҳи хубашро нишон медиҳад ва ба рақобат барои тӯпи тиллоӣ бармегардад. Ӯ ҳамагӣ 26 сол дорад ва дар пеш имкониятҳои зиёд ҳастанд, ки исбот кунад, ки ӯ танҳо як бозингари хуб нест, балки яке аз беҳтаринҳо дар таърихи футбол аст. Ба фикри ман гузаштани Мбаппе ба марказ як марҳилаи муҳим дар карьераи ӯ буд. Ӯ нишон дод, ки метавонад ба ҳар нақше мутобиқ шавад, рушд кунад ва худро такмил диҳад ва маҳз ҳамин чиз ӯро бозингари хос мекунад. Лигаи Саудӣ боз як қадами ҷиддӣ дар футбол мегузорад. Ҳоло Ҳилол мехоҳад, ки Муҳаммад Салоҳ ва Родригоро барои пурзур кардани ҳамлааш ҷалб кунад. Ин танҳо як овоза нест. Клуб барои оғози марҳилаи нав пас аз рафтани Неймар омода мешавад. Бинобар хабарҳо, Неймар ба қарибӣ ба Сантос бармегардад ва дар ин бора мо дар поёнтар гап хоҳем зад. Муҳаммад Салоҳ як футболбози афсонавӣ аст, ки бо голҳояш ва нақши пешсафии худ машҳур аст. Ӯ дар Ливерпул қаҳрамон шуд, аммо шартномаи ӯ тобистони оянда ба охир мерасад. Ҳарчанд Ливерпул кӯшиш дорад ӯро дар даста нигоҳ дорад, имкон дорад, ки Салоҳ ба Лигаи Саудӣ гузарад. Хусусан агар пешниҳод на танҳо аз ҷиҳати молиявӣ, балки аз ҷиҳати нақши асосӣ дар даста доштан ҷолиб бошад. Родриго бошад дар ҳолати дигар қарор дорад. Пас аз омадани Килиан Мбаппе ба Реал Мадрид, рақобат дар даста сахттар шуд. Родриго гарчанде ки бозингари хеле истеъдоднок аст, дар мавсими ҷорӣ натиҷаҳои баланд нишон дода наметавонад. Ҳамагӣ 5 гол дар 16 бозии Ла Лига. Агар Ҳилол ба ӯ пешниҳод кунад, ки ҳамчун бозингари асосӣ дар ҳамлаашон бошад, ин метавонад барои ӯ имконияти хубе гардад. Аммо саволи асосӣ ин аст, ки оё Салоҳ ва Родриго ба чунин як қадами ҷиддӣ омодаанд? Барои ҳар ду бозингар ин танҳо масъалаи пулӣ нест, балки масъалаи орзуҳо ва нақшаҳои ояндаашон аст. Салоҳ, ки ҳоло дар авҷи касбии худ аст, шояд мехоҳад дар Аврупо монад ва барои трофеиҳои калонтар мубориза барад. Родриго бошад, метавонад инро ҳамчун имкони нишон додани худ дар нақши асосӣ дар даста бубинад. Агар Ҳилол ин гузаришҳоро амалӣ кунад, ин як қадами бузург барои Лигаи Саудӣ мешавад. Аммо оё клуб ба ин ситораҳо нишон дода метавонад, ки онҳо бояд ин қарори муҳимро қабул кунанд? Ҳамаашро вақт нишон медиҳад.
неймар наздик аст ба сантос баргардад, клубе ки карьераи бузурги ӯ онҷо оғоз шуда буд. Баъд аз вақти душвор дар Арабистони Саудӣ ки дар онҷо ҷароҳатҳо ва набудани формаи хуб ба ӯ монеа шуданд, неймар роҳҳои нави пешравиро ҷустуҷӯ мекунад. Тибқи иттилои Фабрицио Романо, сантос аллакай пешниҳод кардааст ки ӯро барои 6 моҳ ба иҷора гирад. Барои неймар ин на танҳо имкони бозгашт ба хона, балки як қадами муҳим барои омодагӣ ба ҷоми ҷаҳони соли 2026 аст. Он ки ӯ ба ҷои МЛС ки имкони бозӣ бо Месси ва Суарес буд, Сантосро интихоб кардааст, нишон медиҳад ки ӯ мехоҳад худро аз нав эҳё кунад. Неймар ки дар 17-солагӣ дар Сантос худро нишон дода буд, бо голҳои зиёдаш тамоми ҷаҳонро ҳайратзада кард. ӯ барои ин клуб дар 225 бозӣ 136 гол задааст. Агар ин гузариш ба амал ояд, мухлисон ӯро ҳамчун қаҳрамон қабул хоҳанд кард, бо умеде ки ӯ метавонад боз ҳамон мағлуб нашаванда гардад. Аммо савол ин аст ки пас аз 6 моҳ чӣ мешавад? Оё ин давраи кӯтоҳ ба Неймар ёрӣ медиҳанд ки ба карьераи худ нерӯи нав бахшад ва оё ӯ боз ҳам ба тими миллии Бразилия бармегардад? Ба фикри ман ин як қарорест ки ӯро боз ба роҳи дуруст мебарорад. Дар Арабистони Саудӣ чизҳо он қадар хуб набуданд. Ҷароҳатҳо, набудани формаи хуб сабаб шуд ки ҳатто клуб аз ӯ дилсард шавад. Бозгашт ба Сантос на танҳо як иҷора аст, балки имконияти бузургест барои Неймар ки карьераи худро дубора оғоз кунад. ӯ бояд ба хотир орад ки чаро ӯро дар гузашта яке аз беҳтарин футболбозони ҷаҳон мешумурданд. Вай маҳз аз ҳамин ҷо дар 17-солагӣ бо техника ва голҳои аҷибаш дурахшид. Маро хурсанд мекунад ки ӯ ба ҷои МЛС ки имкони бозӣ бо Месси ва Суарес буд, Сантосро интихоб кард. Ин нишон медиҳад ки ӯ ҳанӯзам таслим нашудааст ва мехоҳад ба ҳама нишон диҳад ки қудрати бозгашт дорад. Саволи асосӣ ин мешавад ки оё мо метавонем дубора Неймарро дар тими миллии Бразилия дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 бубинем? Ё ин охирин марҳилаи карьераи ӯ хоҳад буд? Ба фикри шумо оё Неймар метавонад ба сатҳи пешина баргардад ва боз ҳам беҳтар шавад? ҳатман фикратонро дар комментария нависед, зеро бароямон ҷолиб аст фаҳмиданаш. Ба ҳамин тамом дӯстон, то наврҳои баъдӣ хайр.